Ҳамватанои азиз, дуруд, Тоҷикистон, дуруд ба кулли тоҷикистониҳо. Умедворам, ҳамакаса хубу сиҳату саломат бошед. Рости, як ҳами раҳда будам, гуфтам, як бубром, ҳамротон суҳбат кунем каме. Ҳамин инсона дар сараш ҳар чӣ меояд, вақте ки омад, як суҳбат карда, агар мо шумо монем, хубтар мешавад, то ки ояндаҳо, бигем, барои наслҳои мо лозим мешавад ин чиз. Шумо ёд доред, ҳамватанои азиз, гӯем, номҳо буданд, номҳои пештараи мо чӣ хеле буданд? Мисол гирем, тавар, теша, пустак, кигиз, бигем, ки бисёр як номҳои аҷиб буданд, ҳамон номҳои пештараи гузаштагони мо. Баъд он омад, тағйир ёфт, тағйир ёфт ва ҳамин хел, гӯем, ки мисол то ҳозир ҳамин номҳо баъзе вуҷуд доранд, номҳои мо. Мисол гирем, душанбе, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе, мисол, шанбегул, ҷумъагул, гӯем, ҳамин номҳо, ҳафтабай. Ин номҳо дар ҳамон давру замонаш, ҳамон, гӯем, ки ё каме мафкураи мардум паст будагӣ аст, ё чизе будагӣ аст, ки ҳар чизеро ки ҳам кӯдакдор мешудааст, медидааст, ҳамонро номша мемондааст. Баъд ма ҳамин фикр карда гаштестам. Аҷиб, ҳозир агар мебуд, дар ҳамин давру замон агар ҳозир мебуд, модарои зоидагӣ мо балинса фақат Опел медиданд, яъне ки бисёр Опел ном мекарданд фарзандашона. Ӯ вақт ҳамон аввалин чизи дидагира ба фарзандаш ном дост. Ёд доре, на? Бо ҳам хеле номҳо ҳаст ку, номҳои чиз, аз он ҷумла номҳои, бигем, ки қишлоқҳои мо, аз он ҷумла номҳои, бигем, ки чизҳои мо, ҳамаи ҳамин чизо номҳои, бигем, ки чизе ки дар чишмошон ғалтидагӣ ё як дар Лақайдара бибинед, Қатағанобод, як ҷора дидагиан, гил будагӣ аст, Гилдара. Баъд уҷа гуфтиян, ки не, иҷа мазор буд, гил набуд. Баъд Гурдара, Сирхдара, дара ки сирх аст, хокиш сирх аст, Сирхдара. Аз он ҷумла пойтахтомон ҳам агар бигирем, нигоҳ кунем, Душанбе, Кулоб. Дар уҷа ҳавзи об будагӣ, кул, як кули калон будагӣ аст, кули об. Аз ҳамун ҷо гирифтан, мондан. А иҷа чи? Иҷа кули об, кули об, кули об, кули об, яъне ки кул об. Ҳамун ҷо гирифтан, кул об мондан. Мисол гирем, ҳамаи ҳамин чизҳои мо, ҳамин чизе ки дар чишм ғалтидагӣ аст, ҳамун мардум ҳамуро дидагӣ аст, бигем, ҳамуро номгузорӣ кардагӣ аст. Мисол гирем, Борон. Борон барои чӣ? Барое ки борон будагӣ айда, ҳамун шаб таваллуд шидагӣ аст, бигем, ки Борон ном кардагӣ аст. Номша гирифтан, Борон монда. Мисол, Бӯрӣ ном дошт, ҷоннор, гирг. Барои чӣ? Барое ки пӯсти гирга дидагиян, ягон нохуни гирга дидагиян. Хулас, ҳамин фарзандошон ҳамин номи ҳайвонам мондагиян, ам давр замонда номи аспоборам мондагиян: тавар, теша, намедонам, михчагил буда, ам хеле момомон буд, мехчагил. Бисёр як номҳои ғалат, бигем, ки як аҷиб да. Ана ака, бибинед, поли мо номҳои стройматериалам мондагим да, стройматериал ва, бигем, ки дигар чизо ҳама. Ана ака, ҳозир мебуд, агар ҳар чиро дида ном мондан, фарзандомоно Опел ном мемондем да. Бештар Опел зиёд мешид дар Тоҷикистон, ки номи чай Опел, номи чай Опелгул, номи чай Опелали, номи чай Опелбой. Фақат ам охирша камтар иваз мекардем, аммо номоро мондан мегирифтем. Аз он ҷумла пойтахти мо, мисол гирем, аз чӣ гирифтан ном мондан? Аз рӯзе ки як рӯзе Душанбе бозор мешидааст, Душанбе бозор, яъне ки гирифтан, номи ҳамуро гирифтан, то имрӯзо овардан, мондан. Ана ки як бор бибинен, ки шумо ҳадди ақал бибинен, Тойота. Тойота чи аст? Як номи одам аст. Бибинен, гӯшнишин аст. Мисол, як чи производить ам. Мо агар ба номи ҳамун бобомон мошин производить мекардем, агар бобомон мисли ҳамин Тойота, мисли дигар Форд, Форд и одам аст, номи одам аст, Форд гӯем, агар мисли ҳамино бобои мо агар мошин ихтироъ мекарданд дар ҳамун давру замон, онаки представить кунем, ки Кигиз ё ки намедонам, Дост ё Теша, номи мошинуро дар номи ҳамон инсон мекардем да. Аз ҳамон давру замон мо як ғалат зиндагӣ карда омадагием. Воқеанам хеле як ғалат зинда карда. Дар номумонам иштибоҳ ҳаст, дар дигар чиёмонам. Озиам як дӯст комментария навишта буд, дар комментарияш ами як фикр да буд, ҷавоб додум, буд дар калам зад, гуфтум, биё дар эфир буром, як 10 минутам боша, ҳамроҳтон суҳбат кунам, ин хубтар аст. Чӣ ба мо номҳои зебо дорем, гӯем, агар иштибоҳ намекунем, ва ҳамун номҳоро мо намемонем. Баъд бештар номгузориро момоҳомон, бобоҳомон комеда чизе маъқулай, ҳамун мондагӣ, бигем, ки рафтан мегирад. Хулас, бибинед, пойтахти мо Душанбе. Намешид, ки ҳамин пойтахта мо баъд аз истиқлолият гирифтан мо иваз мекардем? Мисол, як номи таърихӣ хидмона мисол гирем, мегирифтем, мемондем як номи зебо, Ориён. Пойтахти Тоҷикистон куҷо ҳаст? Ориён. Мисол, як красиво звучит мекунада. Бибинен, Астанара обод кардан, як ҷора гирифтан, мондан номша Астана. Алматаам и ами як боғи сев, як падар, як мусфед. Алмата му ҷои сев аст, севпарварӣ, ай ҳамун мондагӣ. Имрӯз гирифта, мисол, иваз кардан. Имрӯз бисёр кишварҳо, гӯем, ки хаяк, баъзе кишварҳо номошон хуб аст. Бубин, пойтахти Полша куҷо аст? Варшава. Бибин, красиво. Мисол, Самарқанд, Бухоро, бисёр як номое ки гӯшнишин аст да, хеле кайф мекунӣ да, хеле бишнавиам, мисол гирем, ва сиёсати ӯам ва садо додани ӯам бисёр, бигем, ки як номои зебо ҳаст да. Мо фақат ҳамун чизе ки дар чишмомон ғалтид, ҳамуро гирифтем, ном кардем. Айҷа чӣ буд? Иҷа рӯзи душанбе бозор буд, айҷа Душанбе будааст. Иҷа чӣ буд? Иҷа рӯзи ҷумъа бозор буд, а ҷумъа будааст иҷара номаш. Иҷа чӣ буд? Иҷа рӯзи панҷшанбе бозор мешид, иҷара панҷшанбе мемонем номаша. Яъне ки ҳамин дар ҳамин номгузорӣ шаҳру ноҳияҳои мо, бигем, ки номош не очень звучит, маъноҳошам, бигем, ки на он қадар маънои таъсирнок дорад. Барое ки мо давом мекунем, мо насли ориё ҳастем, мо арийцем, мо ориёием. Пас чӣ ба мо пойтахтомона Ориён ном накардем то имрӯза? Ва чаро то имрӯза мо мира намекунем? Чӣ ба мо шаҳромона номҳои қадимаи, бигем, ки зебоҳо доштем да? Агар ҳамун таърихшиносо чӣ ба меора, фақат ҳами ба Эмомалиро унвон пешниҳод мекунед, Эмомалиро қаҳрамон пешниҳод мекунед, Эмомалиро намедонам, хай намешава. Як бор ҳамун пеш аз ҳамун Эмомалиро ҳам қадар пешниҳод кардан шармтон намеояд? Дар ҳамун шаҳру ноҳияву кӯчаотон, бигем, ки номҳои ҷангалу урмону туғаю ҳамтар ном буд. Дар ҷои мо якта туғай буд, тоғой мегуфтам. Бар барои чӣ тоғой мегуфтам? Барое ки ӯ дар ҳамун, бигем, ки лави ҳамун ҷангал аст, ки хеле дарахтзор, ҳамҷо таваллуд чидаги аст, туғай ном кардагиам. Аку ба қалиғиш туғай мешавад, қалиқ буд. Ба тоҷикиш ҷангал, ҷонор, гург, намедонам. Хайрат, ами хар ном накардиян. Хара медидан ҳамун давр замонда, намедонам, акам камтар ами ҳамиҷашта тормозить кардиянда. Аганиам харам бинану говам бинану, гов хар ном кунанд мора, бобомона чӣ хел мешид? Навасай ки навасай хар, навасай ки навасай гов, навасай ки навасай гусфанд ам хел мешидем, ки номошонам хел мешид, аҷиб буд, хандовар мешид охир. Хайрат, барои ҳамин, дӯстои азиз, ман шахсан пешниҳод аст. Бигем, ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистони ҳозира ё ки бигем ки баъд аз шикаст хӯрдани ин ҳукумати худкома ба ҳукумати оянда меомадагӣ пешниҳод аст, айнан дар ҳамин номгузориҳо бигем ки каме таваҷҷӯҳ карда ва таърихҳои худомона кофта, аз таърихҳомон номҳои зебо, бигем, номҳои хушрӯ гирифта, шаҳр, ноҳия, деҳа ва кӯчаҳои худмона. Хай, кӯчаҳо номи инсонҳое ки мо дорем, қаҳрамон ҳастанд, воқеан арзанда ҳастанду бобомон буданд, мисол гирем. Ин чизоро ҳатман бояд, бигем ки, дида бароянд. Ин чизе нест ки, бовар кунед, қувваи барқ ном кунӣ яташа че қувваи барқ номаш, че қувваи барқ намешавад ку. Счётчик абин номаш, че счётчик номаш. Яъне ки дар ҳамин номгузориҳо мегӯм, дар ҳамин номгузориҳо ҳамин номи хушрӯ, номи дилнишин, номи гӯем ҳамун номе бошад, ки умуман як инсона барои худаш ҷалбкунанда бошад. Фардо ба ҳамун номам ки дар ҷаҳон бояд, мисол гирем, як шоколад мебурорӣ, як чипси мебурорӣ, як ов мебурорӣ, як напитка мебурорӣ, намедонам, як чиз производить мекунӣ, ба ҳамун номам агар производить кунӣ, яъне номи ҳамун минтақа қати номи, бигем ки, ҳамун бибинед, як фахр карда производить мекунӣ да. Ҳак намешава ку, бигем ки чипси пустак бибурорем ба номи кия? Ба номи бобом. Номаш чӣ буд? Пустак буд номаш, кигиз буд номаш, намешава ку, ҷоннор буд номаш, гиргали буд. Ин чизо воқеанам, бигем, шахсан барои ман як аҷиб аст да. Мо ба номи ягон минтақамон ягон чиз производить карда наметонем. Воқеанам имрӯз бибинед, далелаш инами аст, ки номи Бурак қатӣ дар Тоҷикистон ресторан кушода, номи як ҷавони турк қатӣ дар Тоҷикистон, бигем ки, ресторан кушода. Мо наметонем ба номи тоҷикии худмон бикушоем, барое ки мо худмон низо мекашем ай номи худмон. Фақат дар Эмомалӣ унвон натен, фақат рақс бозию қаҳрамон Эмомалӣ нагин. Як, бигем, камтаракак дар ҳамин номгузориҳоам фикр кунем. Баъд кӯчаву деҳаву қишлоқҳо аслан, бигем ки, номер надоранд, ном надоранд. 30 соли мо истиқлолият дорем, ном надоранд. Ай киҷое? Ай Кӯлоб, ай киҷоши, ай фалон. Хидма мегӯм, ай киҷои? Ай Кӯлоб. Аз киҷош? Ай киҷои? Ай кадом минтақаи Кӯлоби? Райони Восеа, колхоз Мирали Маҳмадалӣ, деҳаи Заркамар. Тамом, дальше нест. Кӯча, номри кӯча, рақам, хона, почтовый индекс, индекс почта, ин чизоро мо надорем, нест, вуҷуд надора ин чиз. Мо на дар навигатсия мезанӣ, нест, навигатсия нишон намедиҳад. Харита Гуглда дохил кардани ҳами чор программиста агар пул битӣ, бишинан, ҳами як мошина дар болош бизанан, ҳамун запись мекардагӣ чиза, ҳамун запись мекунӣ, ҳамун линияро ҳамаша баъд ворид мекунӣ дар компютер, худат номгузорӣ мекунӣ, кӯча, рақам, ҳамаша мекунӣ, Гуглда қабул мекунад. Мо ҳами корро дар 30 соли истиқлолият мо намекунем. Ои қашус беста, бовар кунед, дар ҷои, бигем, Ҳабиб Нурмагомедов як кӯҳистон аст. Як хона дар иҷа, як хона дар иҷа, хонаҳо дар лави ҷарро, кӯчаҳои натари поворот дидагӣ на, чӣ хела хеле дилкаш аст, дилнишин аст. Мо ки бачаҳои кӯҳистон ҳастем, дӯст медорем ам хеле ҷои кӯҳистона, мо дӯст медорем, ам хел аст, мо ҳам хеле ҷо аст. Леки ҳамун ҷоҳо кӯчаҳо ном дора, хонаҳо рақам дора, почта дора, индекс дора. Мо 30 сол мерақсе мегардем, на номи ҳалол дорем, на кӯчаҳомон ном дора, ҳичи надорем, дӯстои азизам. Хайрият, дозиам шаҳромон яду кӯчаҳо ном дора. Ҳозиам медонед, чи ба дуруни шаҳрҳо да хона сохтестанд, бернай шаҳр намесозанд? Барое ки бернай шаҳр сохтан, бояд ура кӯча монӣ, кӯчаро номгузорӣ кунӣ, почта монӣ, ура дар Гугл дохил кунӣ. Ҳамун Душанбе ҳастай дар Гугл, не ки дигар ҷош нест, намекунанд ин чизора, нест. Барое ки иқа кора кардан дар кор аст, ё наметавонанд ин кора кунанд. Баъд ҳам дуруни Душанбе даму кӯчаҳоро лавлавошта сохта рафтестанд, хонаҳора даму кӯча оформить карда. Инаи аст мушкилии мо. Мо оддитарин чиза мушкилӣ дорем. Ҳоли мо дигар ҷо намерем. Барои ма таклифи ҳами аст ба ҳукумати имрӯза, ё ки аюдаш набироя ҳукумати имрӯза ва дар ҳукумати оянда ҳам. Ҳазор бор Ҷайҳуну Сайҳуну намедонам чум чиё карда гаштестен, амо шаҳр ноҳияҳора Бохтару намедонам Ҳулбуку Ҷулбуку чем чӣ коро кардестем. Бинай таърих, як бор номои гӯшнишини дилнишини фардо ки мо битонем ба ҳамун чизам, ба ҳамун шаҳру ноҳияра номшам як чиз бренд кунем, производить кунем, ҳадди ақал носки ай, туфли ай, намедонам, куртка, як запчасть а, як чи бирорем. Ҳадди ақал мо барои як номи зебои дилнишин бояд дошта бошем, ки ҳамун чизомона мо чӣ кор кунем, производить кунем. Ва аз ҳукумати имрӯза, агар ҳукумати имрӯза аюдаш набиромад, пешниҳоди ма бигем, ки ба наслҳои оянда, ки агар ин наслҳо ки карда натонистанира, ба ҳамун номи пустаку ҷангалу урмон бимиран, бираванд ё ку мераванд, леки дар наслҳои ояндаи мо ма пешниҳод дорам, ки як номои дилнишин, як номои таърихии худмона, особенно таваҷҷӯҳи калон бояд дар пойтахт бошад, ки як номи фасон. Ма имрӯз пешниҳоди ма, мисол, номи пойтахта табдил додан ба номи, гӯем ки, Орион, Орион табдил додан, яъне ки бисёр як номи хушрӯ аст. Ва мо ҳам даъво дорем, ки мо ариц ҳастем, мо ориёӣ ҳастем, мо и даъвора дорем. Барои ҳамон пешниҳоди ма ҳами аст, ки ҳамватанои азизам, ва аз ҳукумати имрӯзам пешниҳод ҳами аст, ки кӯшиш кунед ҳамин номи пойтахта, бигӯем ки, як номи дилнишин ба номи, гӯем ки, Орион табдил дода, фасон карда, хушрӯ карда, эмблема, плакат ва ғайраҳоша зада, гӯем ки, ҳама паспорт, хонаҳоро, документҳоро ҳамаро алиш карда табдил, ё ки ягон шаҳри нав омода карда, хоҳишаи шумо, ягон шаҳри нав омода карда, ӯро, гӯем ки, ба як номи Орион пойтахта букучонем. Уҷа табиатҳои зур дорем, бисёр ҷойҳои зебо дорем. Мо метавонем, ки уҷара як шаҳр созем, гӯем ки, букучонем уҷа пойтахта. Хай, ҳаму Душанбе беста, ба ҳамин Душанбегиш. Леки пешниҳоди ма ҳами иваз кардани номи Душанбе ба номи Орион. Агар коми тарафдор бошед, ва дигар минтақаҳомонам бояд мо иваз кунем ба ягон номҳои зебо, кӯчаҳомона номҳои, бигем ки, зебо бимонем ва қишлоқу дигар ҷоҳоро номгузорӣ кунем, кӯчаҳошона почта битен, индекс битен, ки то ки дар гуглҳо ворид кунен, уҷора хубтар мешава. Пешниҳоди ман буд барои ҳукумат: кӯшиш кунен ғиштзаводҳо бисозен барои мардум. Ай ресторан сохтанда, миллион расход карда ресторан сохтанда, заводи ғишт бисозен барои мардума, муҳлати тӯлонӣ, бигем ки, қарз битен ғиша, муҳлати тӯлонӣ, 20 сол, 10 сол, 15 сол, моҳона, мисол, 100 сомонӣ ё 80 сомонӣ ба ҳамун по мере возможность биспора. Мардум пус ай ғишт хона куна хонаошона. Шанс битен барои мардума кредит доданда. Ихел накунен, кредит проценти боло наҷиқен, проценти поён қати, майдатар қати пулора наховонену. Мардуми мо проценти боло да зуруш намераса, бечоро, ойликошон камай. Шароита нигоҳ карда процент монен. Бояд дар Тоҷикистон максимум 7% боша кредит, 6-7%, ай боло набоша бояд. И макс шай. Чем пул дар банк хов кардан, ҳамо 7%ам кор куна, чем мебарен дар банкҳои дигар ҷо процент қатӣ меспорен. Дар дигар давлатҳо, бигем ки, левый банкҳо кушода, процент қатӣ пули калон метен, чем ҳамура карданак, пули майдатарам боша, ба мардуми худтон битен ҳаму пула. Ғиштзаводора корда бифармонем. Биен як табиат, як хонаи тоҷик зебо шава, биёем би хонаи як тоҷикистонӣ хушрӯ шава. Биен як проектҳо битен барои мардума хона кардан, биен шанс битен барои мардума хона кардан. То кай мардум ғиштдевол қатӣ мекунанд, дар дарунаш зиминларзода чапа мешаванд, мемиранд? Биен як кор кунен, камтарак биҷунбен барои мардум. Ҳам пули банк хов нарававу ҳамура бигирем, ба як проценти 7%, 6% қатӣ битиен. Мардак бия подпись кина, ғишт бигира, пул натен дар дасташ, ҳисобу китоб кунен, ғишти пухташ битен. Чо мекунӣ ресторана? Кӣ медрояд дар ресторан? Як хурдагиш 700 сомон мешава. Ҳамо 700 сомон аюда, ҳамо 400 сомонӣ, 300 сомонӣ моҳона биспора дар давлат кредитша. Мардак хонаша ба ғишт кина, хонаи ғиштӣ, фасон, ғишти сирқ, пухтагӣ. Як касам бигзара ба кӯча, хонаи тоҷик ғиштӣ, охи як обрӯ дораиям. Саломат бошен, дӯстои азизӣ. Пешниҳоди ман барои ҳукумат буд ва барои мардум буд. Ҳай кометон ресторан мерен, чекоша напартоен дига. Худо нигаҳбонтун, ҳамватанои азиз. Бояд мо номоро табдил битем, як бигем ки хай, бо хитон медонен да ки пешниҳода ма кардам. Худо нигаҳбонтун.